ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Мо дар бозори Корбонем, ҳафтум дарвоза, чорум рияд. Ина барои шумо куртаҳои распродажи гуанжоуро намоиш метиҳем. Марҳамат, касе ки дар канал меҳмонай обуна шава. Чибаки мо ҳар рӯз видеоҳои нав дорем, ҳар рӯз видеоҳои нав мегузорем ва меарзад ки шумо обуна шен ва лайк монед. боқӣ сарбаланд бошен. видеоҳои моро ки ҳар рӯз ҳаст, марҳамат, тамошо кунед. фикр ақидатона дар комментария бинависен. марҳамат, ин видео махсус барои шумо аст. бозори Корбон, ҳафтум дарвоза, бозори нав. марҳамат, куртои распродажи ки 250 сомон буданд, ҳозир 180 сомон. сифат чун сифатҳои туркиро ба қаб кардагиай аҷоибот нағзан хубанд. боро тирамо зимистонаан, ягон камбудӣ надоранд. ай масъалаш касе ки дӯстдори ҳамин куртоай, марҳамат, занг бизана. инаи моддаҳои навшам ҳастай, ҳамаи маркош ҳаст. шумо метавонед ки биёед харидорӣ кунед. ай пеш қатъишон суҳбат кунед. бизнесмено ҳам бо метавонанд ки арзонтар шуморо битаҳанд. касе ки опт мегирад. намо ай пеш гирифтем ҳамиёра. размерош ай размерои чанд то размери 56 доранд. ай 44 то 56 ҳастай. касе ки ҳами размера мепӯша, марҳамат, занг бизана. мо метавонем ки шумо доставка кунем. моделош ҳастанд, расвескош ҳастанд. ороишотшон ҳар кадомаш ҳар хелай ламиражанд. тоза ламиражи хитой оригинал гуанчжоу. хотиррасон мекунем ки ин ламиражҳо ай ламиражҳое ки мисол метраки меёранд фарқ мекунанд. хай качествашон вақте кирта медозанд фабрични киртоанд. ина дар бораи ҳамин ҳавози шумо мо маълумот додем. ина марҳамат, ай пеш биёед бибинед, беҳад хушрӯтаранд нисбати дигар кирто. сразу шумо фарқиятшона мефаҳмед, чибаки фарқ доранд. расветка бисёрай, намудош бисёрай. ҳар кас мувофиқи вукуси худаш вибр мекунад. сангдоршам ҳастай, бесангшам ҳастай, нигиндоршам ҳастай, бенигиншам ҳастай. расветкош то 10 намуда а як модел дора. анаиҷа дута фақат дута ки туркӣ ҳастай. инами дута моделай. инами моделҳо нав буромадагиянд. нархш 230 сомон. фасонан и модни кардагиянд. инаи остинаш қатъи як тарафаш кожаи тозаи кожаи тозаам набоша, кожа заминӣ телай. як тарафаш кожаи то поёна, як тарафи дигараш материалай. хеле модни кардагия. стилиш не ки аккурат немада маъқул шид. инаи одамои нозук ҳастанд ки хеле тоза пӯшаки скромни. анавода ҳамин чиз имена барои амвоай. марҳамат, шумо тамошо кунед. размес ай 44 то 52 доранд. духтаракое ки скромниякен, сразу бием бихарем. ҳамин чиз шумода беҳад туғри мегиранд. на ҳамин маълумоте буд ки чӣ чиз ки дар бозор нав бубуроям. ман ҳамра сиёмка мекунам, мепартонам шумода. ин ҳамин чизое ки дидестем, чизои новинкаанд. инаи барбудагиш иё платьяҳанд. платьяҳанд. нархи ёам 230 сомон. тоза маҳсулотшон тозаи. ин ҳамин чизое ки дидестем, чизои новинкаанд. марҳамат, обуна шавед то видеоҳои оянда.